Салом алейкум бародаро. Тамом касое ки ҳам видеоро дидисте ӯзи моро гӯш кардисте. Короче як фишка ҳами ҷоҳози як фишкаро ёфтем. Точнее фишкаро давно медонистам. Не ки ӯз як бародар даҳамиро нишон додам. Гуфт ки барвақта ҳама чиза ба моро нишон надодӣ, ки мақсад нишон надодӣ, ки мо мехем мекардем, азоб намекашидем. Ба як хулоса омадам ки амира сиёмка бикунам ва камакак видеочаи майдаҳак ҳамҷа пешкаши шумо бикунам ва то ҳадди имкон чӣ кунед, видео распространит кунед, то ки дигар бародарон ва ҳама чӣ хабардор бошанд. Мумкин бисёри касо бидонанд, не ки мумкин бо баъзе одамон ангам хеле бародар надонанд. Ира барои видеоро чиста барои ҳам бародарое ки намедонанд барои ҳамро кардистем. Фишка чие? Вақте ҳами имон медрои бародаро инами историёи ҳастанд дар ин боло, инами историёро тамошо мекунӣ. Вақти тамошо кардан, вақте ки назад меброй, реклама метиҳад 5 секунд. Бисёри вақт ҳамин хеле любой история медрой, назад мекунӣ, 5 секунд чӣ мекунад? Реклама метиҳад, дар ҷон мезанад. Ростига баъзе одамон дар ҷон мезанад. Ман лишна дар ҷон мезанам. Чикор мекунем инҷа? Масалан, баъзе телефонҳо ҳаст ки ай ман кнопкаи назати телефонам мехелакияй. Ай бар экран мешавад. Баъзе телефонҳо ҳаст ки бисёр телефонҳо ай поёнай, хеле поёнай. Пример ноз ман нишон метем бародаро, шумо ҳам попробуйте кунед, такрор кунед, бинед чӣ хел мешавад дар шумо. Допустим медроем любой сторис да медроем, история да медроем озина. Дурӯғ гуфтан рӯро сиёҳ мекунад, вале хабаркашӣ аксари айнами сторис да оз агар мо назад кунем 5 секунд чӣ мекунад? Ё ай кнопка ё ки мақсад кнопкаи назад алағат кунем 5 секунд реклама метиҳад. Мо чикор мекунем? Просто поёниш мекунем. Поёниш мекунем. Поёниш мекунем, ама хеле бе реклама тамошо кардан мегирем поёнина. Оз пример нишон метиҳем, назад мекунӣ, тамом иҷа тоғри шид. Ана ки ман дита имом дорам, бо да дига имом нишон метам. Назад лағат мекунӣ, чӣ хел мебинед бародаро? Реклама метиҳад чанд секунд, рекламаро бояд тамошо кунӣ. Як бор то чанд муддата ҳамин чиз мекунад. Просто назад намекунем, хай боло меқапем, поёниш мекунем видеоро, сторизоро, халос. Ин ҳами қараҳай. Шумо бародаро ҳаракат кунед то ҳадди имкон видеоро распространит кунед ҳамин видеоро, то ки дигар бародарон ҳам ана ҳамин чиз хабардор бишаванд. Ассалому алейкум ва раҳматуллоҳ.